мардум рамазонро гуногун пешвоз мегиранд. баъзеҳо бо тамошои барномаҳои варзишӣ, мусобиқаи футбол машғуланд. баъзеи дигар бошад ба тамошои сериалҳо ва барномаҳои гуногун рӯзи худро сипарӣ мекунанд. гурӯҳи дигарро бошад ғамаш танҳо дар хӯрдану пӯшидану харид кардан аст. аммо бисёриҳо рамазонро бо хоб мегузаронанд ва аз ин моҳ чизе истифода намебаранд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд: хок ба бинии касе ки рамазон меояду меравад ва гуноҳони ӯ бахшида нашудаанд. ва барои он ки мо зери ин ҳадис қарор нагирем, бояд барои истиқболи рамазон нияти худро холис ва иродаамонро қавӣ кунем. шабҳо ва рӯзҳои онро ғанимат шуморем то ризои худовандро ба даст орем ва мисли касе бошем ки ба боғи пурмевае медарояд ва то тавони қудраташ ҳар чӣ ки метавонад бо худ аз он меваҳо мегирад. барои хуб истифода кардани вақт дар моҳи рамазон аз худи ҳозир барои худ нақшае бикаш. оё медонӣ соатҳои моҳи рамазон 720 соат аст ва аз ин 660 соаташ дар хоб, хӯрдану нӯшидан, зиёрати дӯстон ва ғайри инҳо аз корҳои рӯзмарраамон мегузарад ва танҳо 60 соат мемонад ки ин тақрибан ба 5 рӯз баробар аст. аз ин сабаб бидон ки вақт дар ин моҳ бисёр боарзиш аст ва онро беҳуда нагузарон. намозҳои таровеҳро дар масҷид бигузор. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд: ҳар ки бо имом намозро барпо дорад то он дам ки имом тамом кунад, барояш савоби намози шабро менависанд. тиловати қуръонро бисёр кун. кӯшиш кун то онро ҳадди ақал як бор хатм кунӣ ва ягона мақсадат танҳо фаҳмидан ва амал кардан ба он бошад, на ин ки ҳарчи бештар хатм кунӣ. дар моҳи рамазон 10 шабе аст ки аз бузургтарин шабҳои сол аст ва миёни онҳо шабе аст ки беҳтар аз 1000 моҳ аст. бисёриҳо ин фурсатро бо гузаронидани вақташон дар бозорҳо барои хариди идона мегузаронанд ва ту бояд чунин набошӣ. аз худи ҳозир ҳамаи нақшаҳои беҳудаатро канор бигузор ва вақтатро бо зикру тиловати қуръону дуо пур кун, зеро дарҳои осмон кушода аст. рамазон меҳмони туст, пас онро ба хубӣ истиқбол бигир.